Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хело буд ки дӯстон навор накардем. Айни ҳол як хонаи фурӯшӣ ҳаст дӯстон, ба навор мегирем. То охири видеоро тамошо кунед, номерҳои соҳибмулка мемонем. аз шумо танҳо дар канал обуна шудан дар комментария баҳогузорӣ кунед дӯстон. шуд реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. WhatsApp ҳаст, ҳатман барои реклама фурӯхтан кӯмак мерасонем дӯстон. айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, колхози Россия, ЖБК 6. ана ҳамин роҳ аст дӯстон, роҳи чораҳаи ЖБК. аз тарафи дасти рост медароем дӯстон, трансформатор, баъди трансформатор тарафи дасти рост анам хеле роҳ мешавад дӯстон. мактаб дар ин ҷо наздик аст. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон, ЖБК 6, колхози Россия, маҳаллаи Лоҳутӣ. 3 сотир замин, 5 дар хона, 100 квадрат дӯстон. ремонташ нав аст дӯстон. то охирша тамошо мекунем. хоб, ана ҳамин хонаи компактни фасад кардагӣ, стяжка, як боғча дорад, дарахтои мевадиҳанда ҳаст. хоб, аз сай роҳ мебинем дӯстон, дар ин ҷо ҷои ҳоҷатхона, ҳоҷатхонаи заминӣ, об свет мушкилӣ надорад. дар ин ҷо бошад ҳамом, ҳамомаш рангбор кардагианд ҳамом. хоб, дар ин ҷо бошад аловхона, ин тараф кухни аст дӯстон. дар бари кухни як дар дорад, як хонаи зимнӣ аст дӯстон. кухни гарнитур. хоб, як хонаи дигар дар ин ҷо. ин панҷум хона аст дӯстон, хонаи зимнӣ. 4 дар хона дар биное ки рост меравем, дар анҳамин бино 4 дар хонаи дигар ҷойгир аст дӯстон. хона компактни аст дӯстон. хоб, роста ки мебинем таи анами хона дӯстон дар подвал аст, як подвали калон аст, як дар алоҳида меҳмонхона аст ва 3 дар ин ҷо хонаи дигар. роста ки як калидор мешавад дӯстон, як калидори дароз, 100 квадрат обши хонаҳо дӯстон. полҳо ламинат, як триза аз тарафи ҳавлӣ. инҷо як спальня аст дӯстон. як триза аз бари бино аст. ремонтояш нав аст. роста ки санузел мешавад дӯстон, ҷои ҳамон поли кафел, термикс, стиралка. аз тарафи дасти чап хонаи дигар детский. як триза аз қафои бино аст. панҷумгӣ хона гуфтем ки як меҳмонхонаи калон аст дӯстон.
хело ҳам компактни хона аст. Заминаш ҳамвор. Дар инҷо як падвал аст. Гуфтем ба навор мегирем дӯстон. Падвали баланди хушбо аст. Шкафтур. خب دوستان یک بار دیگر تکرار میکنیم خانه فروشی قرار دارد در ناحیه شاه منصور کلخوز روسیا محله لاهوتی 3 сотих زمین 5 در خونه 100 کвадрат об свет мушкили надорад دوستان ана обро мебинем 100 об доимӣ ҳаст як боғча дорад подвал нархи ин хона дӯстон 690 000 сомон боз муомила дорад. хоб хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. вариантҳои алиширам ҳаст дӯстон ягон мошин бошад алиши мешавад дӯстон. номерҳо барои тамос 31 25 66 ана ҳамин номер ватсап дорад дӯстон. як номери дигар 918 11 85 81 дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем дӯстон маълумоти пурра ин хонаро соҳибмулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. нафароне ки бори аввалан дар канал обуна мешавем лайк мемонем дар номерҳои мо муроҷиат кунед ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.